аз ин мавзеъ чандин барномаҳо мо омода ва манзури шумо бинандагони азиз кардаем, вале дар фасли тобистон инак тирамоҳ аст ва мехоҳем табиати зебову дилангези дараи қаратоғро дар ин давра намоиш дода бошем. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи экотуризм аст манзуратон. қаблан мо то анамин мавзеъ омада ҷониби чап раҳсипор шуда будем ва инак ба тарафи рост, яъне ҷониби кӯли Темур меравем. моро ҳамроҳ бошед. тоҷикистон дар ҳамаи фасли сол зебост, бахусус кӯҳсори ин мамлакати офтобӣ ҳамеша ҷилонок аст. рангорангии табиат, хоса гулу дарахтони ҳархелаи минтақаҳои кӯҳӣ бо ҳам тавъам шуда манзараи зебову диққатҷалбкунандаро ба вуҷуд меоранд ва хониши мурғакони хушсадо рӯҳнавоз аст. дар сафари навбатӣ бо барномаи экотуризм дар дараи қаратоғ моро кормандони бахши ҳифзи муҳити зист ва шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав ҳамроҳӣ менамоянд. дараи қаратоғ ки қисман ба шаҳри турсунзода шомил буда, қисман ба ноҳияи шаҳри нав тааллуқ дорад, аз чандин дараҳои дигар иборат аст. ин минтақа бо гуногунрангӣ бемисл аст ва ба ҳар дараи он шахс ворид шавад танҳо зебоиро мебинеду аз обу ҳавои муаттар баҳравар мегардад. кӯлу чашма ва дарёчаҳои шӯхи ин минтақа ба дидаҳо нур мебахшанд. мо ҳам ҳамроҳ бо ҳамсафаронамон ба диди кӯҳ часпидем ва зарур аст то баландтарин қулла бароем. каме қувваи иловагӣ талаб мекунад, вале фоидабахш аст. дар ин гуна сафарҳо аз чанд ҷониб шахс манфиат мебинад. агар шахс аз дидани табиати бою рангин волидахотир шаваду аз ҳавои тоза нафас кашад, ҳамчунин ба кӯҳнавардӣ машғул мешавад ки ин омил ба мушакҳои бадан кӯмак намуда гардиши хунро дар рагҳо мӯътадил мегардонад. тақрибан 2 километр теппаро тай намуда дар нуқтаи баландтарини роҳи интихобгардида расидем ва инак ба нишебе тавассути анамин ҷангал ҷониби кӯл меравем. тавассути ҷангал гузар намудан як ҷаҳон таассуроти дигар мебахшад. арчаҳои гуногун ва дигар дарахтони кӯҳии ин мавзеъ ки зич рӯидаву зебо қад кашидаанд, аз он далолат медиҳад ки кормандони хоҷагии ҷангал масъулияти хешро дар самти ҳифзу нигаҳдошти ҷангалзор бечину чаро иҷро мекунанд. мо ки бори аввал ба ин дара меоем, гумон кардем ки баъди фатҳи қуллаи қаблан зикршуда акнун нишебӣ шуду боқимонда роҳро осон тай менамоем. чунин набудааст. дар пеш боз чанд кӯтали дигар ҳам ҳаст, вале на он қадар баланд. нақли қиссаву ривоят аз ҷониби ашуралӣ собиров ва ҳазлу шӯхиҳои саттор воҳидов барои осон гардидани тайкунӣ ва дар назар кӯтоҳ намудани роҳ ба мо кӯмак менамуд, вале билолиддин раҳимов нисбатан чаққонтар будааст. ҳар замон моро пеш гузашта аз чашмамон нопаён мегардид. бо нидои баланд боз медоштем то ҳамроҳи мо равад ва ба суҳбати хушу хотирмонамон ҳамроҳ шавад.
ниҳоят ба ҷое расидем ки об аз зери кӯҳ фаввора зада берун меояд. оби ин чашма аз кӯли темурдара так зада ин ҷо мебаромадааст. чашмаи зебо ва обаш мусаффову лазиз. боз роҳамонро идома додем ва баъд аз фатҳи як қуллаи дигар ниҳоят ба назди кӯл расидем. ва бинандагони гиромии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, инак мо ба лаби кӯли Темур расидем. инҷо аз сатҳи баҳр тақрибан 2000 метр баланд аст ва оби кӯл нисбатан камтар аст, зеро фасли тирамоҳ аст ҳоло. вале табиат хеле ва хеле зебо, дилангез ва рӯҳнавоз мебошад. оби кӯл капкабут аст. кӯлро дарахтони сабзи кӯҳӣ аз ҷумла арчаҳо иҳота намудаанд. саттор воҳидов ҳам бори аввал ба ин ҷо омадааст ва ҳайратзада мебошад. мегӯяд орзуяш амалӣ шуд. ман орзу доштам ҳамин ҷо як биёям, як ҳамин кӯлҳоро тамошо кунам. мана ба орзуям расидам. бори якум ҳаст ман дар ин кӯл омада истодам. ин табиати зеборо навдидам. шунидае ки будам ҳамихе кӯлҳо ҳаст дар ҷои мо. ин ҷойҳоя табиаташа бинед, зебогии табиата бинед, боду ҳавоя бинед. аҷои боду ҳаво. ашуралӣ собиров бошад аз хурдсолӣ дар ин ҷойҳо гаштаасту ҳар гӯшаи мавзеъро ба хубӣ медонад. зимни чунин сафарҳо будани нафари огоҳ ҳатмист. аз якҷониб роҳнамо шавад, аз тарафи дигар дар бораи мавзеъ маълумоти мукаммал манзур менамояд. дар ҳамин фасл шумо ягон бор омада будед? албатта чандин маротиба омадем. он тараф боло табиат бисёр зебо. Ман ин тараф мо чукуричинӣ мерафтем, сиҳалахчинӣ мерафтем бачаҳо. бисёр омада. хело истироҳат мекардем. ман як ҷое монда чой истироҳат карда як ғизои маънавӣ мегирифтем. аҷоиб манзараҳои зебои тоҷикистон ҳастем. хато намекунем гӯям ки баҳору тирамоҳи ин ҷо як хел аст. барое ки об ҳаво мана бинед ҳама ҷо сабзазор, ҳама ҷо ҳаминҷа чал намуди арча мерӯяд? бисёр аст. сӯзама арча аст, дарахтои кӯҳӣ вай аст. намуди арчаҳо бисёр ҳастанд инҷо. хуб шумо гуфтед ки мо ҳар гуна гиёҳҳои шифобахш, мева ҷамъоварӣ мекардед аз ин ҷо. албатта ман 1-2 сол шуд инҷо омадам. 1-2 сол шуд бо сабаби намедонам ё сину сол бошад ё сабаби бисёрии кор бошад. бисёртар баҳор мана моҳи май июн меомадем. ҳамин бачаҳои ёш будем рости гап ҳамин халдарқудури осмон мебуромад, борон меборид меомадем. барое ки вақте ки борон борад дар инҷа хоҷ бисёр мешавад. бовар кунед ҳамин дар давоми 10 дақиқа як неча ход мечинед бачаҳо хати. бисёр як аҷоиб як муъҷизаи аст ки ранги ҳамин маззи як гӯшти гов ё гӯспанд вай қувваи нағз дорад. мисол дар организми одам фоидабахш аст. боз чӣ ҷамъоварӣ? ҷамъоварӣ мана хуч аст, хоб писта ҳаст, бодом ҳаст, хоб мана чукурӣ аст, сиҳалаф аст. бисёр чиҳо. ба ғайр аз ин бо мана алафҳое ки доруворӣ ҳастанд. бисёр истифода мебаранд мардум ҳастанд. табибо дорем. табибои халқӣ аст ки бисёр мешинанд мебинам маслиҳат медиҳанд, меран ҳамон алафҳоро чинда меоранд, дору тайёр мекунанд, истифода мебаранд, мехӯранд барои саломатии одам. хай як давр мезанем гирди кӯла. азм кардем атрофи кӯлро як маротиба давр занем.
бубинед ҳарчанд болотар меравем ҳамоно зебоиҳои дигар пеши назар меояд. ин ҷилову сафо Ашуралӣ Собировро ором нагузошт ва атрофи кӯл зери суруд дар замзамаи ӯ давр задем. دیارم به مثل بهارم بزید سرایم سروده را به وصفش اندلب چمنزاری خورم فراز و نشب بی فقرم کی من تاجیکستانیم. масоҳати кул 0,11 километри мураббаъ мебошад. дарозиаш 500, бараш 171 ва чуқуриаш 15,9 метр. пайраҳаҳои атрофи кул бошанд ба 1400 метр баробар аст. барои атрофи кулро давр задан тақрибан 2 километр пайраҳаро тай намудан лозим аст ва тавассути ҷангал дохили дарахтони бисёр зебо қад кашидаву рӯи майсазор қадам задан ба кас рӯҳу илҳоми болида мебахшад. воқеан шахс вақте ба темурдара барои сайёҳат меояд бо худ хеле ва хеле таассурот, албатта таассуроти нек мебарад. кӯли темурдара дар натиҷаи кандашавии пирях ва лағжидани кӯҳпора дар баландии 1970 метр аз сатҳи баҳр ба вуҷуд омадааст. аз маркази ноҳияи шаҳри нав то расидан ба соҳили кӯл 38 километр роҳ аст. аз ин бештар аз 3 километр роҳи кӯҳиро пиёда бояд тай намуд. кӯл дар шимолу шарқии дарёи қаратоғ мавқеъ гирифтааст. сарчашмаи оби кӯл дар темурдара пиряхҳои каме болотар аз мавзеи мобуда мебошанд. об аз он ҷо тавассути ҳамин сой ҷорӣ шуда ба кӯл мерезад. тавре гуфтем ҳоло тирамоҳ аст ва об нисбатан кам гардидааст, вале бубинед дарёчаи хеле зебост инҷо. аз об нӯшиҷон кардем. лазизу хуштам, вале хеле сард. охир сарчашма на он қадар дур аст кӯ. инҷо обу ҳаво лаҳза ба лаҳза тағйир меёбад. ин дар навор ҳам маълум аст. давоми чанд соат атрофи кӯл гашту гузор кардему наворбардорон бо завқу шавқи беандоза наворгирӣ намуданд. ҳарчанд дар атрофи ин кӯли зебо, дар табиати зебо сайру гаштнамоӣ ҳамон қадар кам аст, ҳамин тавр не? вале инак шом ҳам фаро расид ва моро зарур аст ҳамон роҳе ки пиёда тай намуда омадем боз ҳамин қадар то назди мошин рафтанамон лозим. ва бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи экотуризм ба поён мерасад. барои шумо саодати зиндагиро таманно мекунем.